муҳоҷирони кории тоҷик мегӯянд бонкҳо дар тоҷикистон рублҳои фиристодаи онҳоро бо қурби паст ба сомонӣ табдил карда мепардозанд ва аз ин додуситат онҳо зиён мебинанд. муҳоҷирони тоҷик ба тоҷикистон маблағи ангуфте мефиристанд ки солҳои қаблӣ ҳатто ба нисфе аз маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ баробар буд. ҳамкорам Абдулло Ашуров ба омӯзиши ин мавзӯъ машғул буд ва ҳоло омодаи посух додан аст ба суолҳои мо. хуб, салом Абдулло, ва нахуст бигӯ ки чӣ гуна муҳоҷирон зиён мебинанд ва чанд сомонӣ? салом шаҳло. Ба ҳисоби миёна як муҳоҷири корӣ аз 1000 рубли маблағ ирсол кардааш ҳадақал 3 сомонӣ зиён мебинад. Чун ба гуфтаи чанде аз муҳоҷирони корӣ ки бо мо ҳамсӯҳбат шуданд, бонкҳо 1000 рублро 143 сомонӣ табдил карда мепардозанд, ҳолон ки қурби харид дар худи ҳамин бонкҳо 147-148 сомонӣ аст. ҳоло дар бозори ғайрирасмӣ қурби 1000 рубли русӣ бештар аз 150 сомонӣ аст ва аз ҳамин миқдор хариду фурӯш мешавад. зиёни муҳоҷирон бо назардошти қурби ғайрирасмӣ аз 1000 рубл 7-10 сомонӣ аст ва баҳрабардори асли ин маблағҳо бонкҳо ҳастанд. хуб Абдулло, чаро чунин вазъият ба амал омадааст? чунки шаҳло тавре медонем, дар бонкҳои тиҷоратии Тоҷикистон пардохти рубли русӣ бевосита ба муштариён манъ шудааст. Бонки миллии Тоҷикистон ҳанӯз моҳи феврали соли 2016 бо судури як фармон пардохти интиқолҳои пулиро бо рубли русӣ дар бонкҳои кишвар манъ кард. тибқи ин фармон бонкҳо рубли русиро бо сомонӣ табдил карда баъдан ба муштариён пардохт мекунанд. коршиносон гуфтанд, ҳадафи аслӣ ин аст ки бонки миллӣ мехоҳад рублҳои воридшуда дар хазинаҳои бонкҳо боқӣ мемонад то онҳо аз Русия бо рубл доллар бихаранд. аммо ҳоло амри манъи пардохти интиқоли пулӣ бо рубл боис шудааст ки муҳоҷирон зиён мебинанд. онҳо аз имконияти бо рубл гирифтани пули интиқолдодаи худ ва бо қурби сомонӣ ва ба қурби бозорӣ ба сомонӣ табдил додани он маҳруманд. муҳоҷирон мегӯянд, дар сурате ки бонкҳо бо қурби бозорӣ рублро табдил карда намедиҳанд, бигзол пардохти рубл иҷозат дода шавад. бубин Абдулло, интиқоли пул тавассути ширкатҳои интиқоли пул сурат мегиранд. онҳо дар бораи ин мушкил чӣ мегӯянд? чун онҳо масъуланд ки пули муҳоҷирон бекаму кост ба хонаводаҳояшон бирасад. бале, ширкатҳои интиқолдиҳандаи пул аз Русия мегӯянд муштариён ҳақ доранд аз бонкҳо талаб кунанд ки маблағ бо ҳамон асъоре ки ирсол шудааст пардохт шавад, яъне рубл. ходими маркази хидматрасонии ширкати Золотая корона ки худро Владимир муаррифӣ кард, дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт, агар бонкҳо аз додани пул бо ҳамон асъоре ки фиристода шудааст саркашӣ кунанд, ин гуна сарпечии онҳо саҳеҳ нест. дар ин сурат муштарӣ метавонад ба бонкҳои дигар рӯ орад ва ё ба Золотая корона муроҷиат кунад ва мутахассисони онҳо ба унвони бонк дархост фиристода ин мушкилро ҳал мекунанд. интиқолҳои пулии муҳоҷирони кории тоҷик аз хориҷа як манбаи асосии даромади асъор ба Тоҷикистон ба шумор меояд. бонки миллии Тоҷикистон чанд сол инҷониб аз нашри омори интиқолҳои пулии муҳоҷирон аз хориҷа сарпечӣ карда онро махфӣ нигоҳ медорад, аммо бонки марказии Русия дар гузориши охирини худ гуфт, дар соли 2018 тавассути бонкҳо ба Тоҷикистон 2 миллиарду 553 миллион доллар маблағ фиристода шудааст. ин маблағ баробар ба 36% маҷмӯи маҳсулоти дохилии Тоҷикистон аст. ташаккур Абдулло барои суҳбати фарогир.